дар соли 2016 қарзи берунаи ҷумҳурии Тоҷикистон 2,3 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил дода ба 32,7% ҳаҷми номиналии маҷмӯи маҳсулоти дохила баробар гардид. ҳаҷми умумии қарзи беруна дар соли 2016 нисбат ба аввали сол ба маблағи 79,7 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико афзоиш ёфт, ки ин пеш аз ҳама аз ҳисоби аз худ намудани қарзҳои аллакай ҷалбшуда ба имзо расонида ба маблағи 242 миллион доллари амрикоӣ ба вуҷуд омадааст. хизматрасонӣ ва пардохти қарзи берунаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо дар назардошти қарзи хазинаи байналмилалии асъор, ки дар тавозуни Бонки Миллии Тоҷикистон дарҷ мешавад, ва қарзҳои кафолатноки ҳукумат дар давраи ҳисоботии 159,2 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, аз ҷумла барои пардохти қарзи асосӣ 125,3 миллион доллари Муттаҳидаи Амрикоӣ ва фоизи қарз 33,7 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медиҳад. маблағи умумии қарзи дохилии давлатӣ 6,6 миллиард сомониро ташкил дод, ба 12,1% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар мебошад. дар соли 2016 барои хизматрасонии қарзи дохилӣ 36,2 миллион сомонӣ равона гардидааст. барои соли 2017 ҷалб 1 миллиарду 784 миллион сомонӣ ин қарзое ки ҷалб мешавад дар соли 2017. аз ин бо грантҳо 1 миллиарду 770 ба куҷо равона мегарданд? ҳамин хел савол буд ба фикрам, ки ин маблағҳо ба бахши ҳокимияти давлатӣ 94,6 миллион, ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ 12,6 миллион сомонӣ, маориф 162,8 миллион сомонӣ, соҳаи тандурустӣ 72,8 миллион сомонӣ, суғуртаи иҷтимоӣ ҳифзи иҷтимоӣ 553 миллион сомонӣ, хоҷагии манзилӣ коммуналӣ 316,2 миллион сомонӣ, комплекси сӯзишвории энергетикӣ 1,5 умуман дар маҷмӯъ нақлиёту коммуникатсия 97 миллион сомонӣ ин ба ин самтҳо равона мегардад.